дар шаҳри хуҷанд мағозаи фирмавии Климбер ба фаъолият оғоз намуд. Ин мағозаи мардона буда ҳама гуна сару либосро барои мизоҷон пешниҳод мекунад. Дар маросими кушодашавии мағозаи мазкур муовини раиси шаҳри Хуҷанд ва намояндагони 4 ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии Туркия ки ба омода намудани сару либос машғул ҳастанд иштирок намуданд. Муовини раиси шаҳри Хуҷанд дар ҳамҷоягӣ бо меҳмонон бо буридани лентаи рамзӣ ба фаъолияти ин мағоза оғози расмӣ бахшиданд. Як қасам мезанем. Як, ду, се. Мағозаи мо кушода шуд. мағозаи Климбер яке аз аввалинҳое ҳаст ки сару либоси мардонаро аз 4 корхонаҳои бонуфузи ҷумҳурии Туркия ворид намуда онро ба фурӯш мебарорад. Ҳамаи сару либоси ба фурӯш гузошта шуда истеҳсоли ҷумҳурии Туркия буда сифати баланд дорад. Ба иттилои масъулин ҳамаи сару либос мутобиқ ба замони муосир пешниҳоди харидорон карда мешавад. Гузашта аз ин дар ҳамаи фасли сол намудҳои гуногуни сару либос барои харидорон пешниҳод мешавад. Дар рӯзи кушодашавии мағозаи мазкур шумораи зиёди мизоҷон ҳозир шуда аз молу маҳсулоти ба фурӯш гузошта шуда дида намуданд. Дар ин ҷо барои харидорон кафшҳои замонавӣ, шимукостюм, гарданбанд ва дигар намуди сару либос пешниҳод карда шудааст. Ҳамзамон барои иштирокдорон дар саҳни мағоза барномаи фарҳангӣ низ пешниҳод карда шуд. Гурӯҳи сайрояндагон барои иштирокдорон суруду таронаҳои марғуб сароида таби ҳозиринро шод намуданд. ёдовар мешавем ки мағозаи Климбер дар маҳаллаи 20 шаҳри Хуҷанд ҷойгир буда ҳамарӯза аз соати 8 субҳ то бегоҳ дари худро барои мизоҷон боз мекунад. Акнун онҳое ки таби баланди зебоипарастиро доранд метавонанд ба ин ҷо ҳозир шуда аз сару либоси шинаму зебо ва дорои сифати баланд харидорӣ намоянд. Гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои барнома иттилоъоти имрӯз.